ва нуқтаи инкишофи ҳамаи онҳо ин мавлиду набӣ зодурӯзи паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебошад. Онҳо кӯшиш доранд бигӯянд ки ин танҳо суннат аст, ин суннати муваққатӣ аст, аммо ин нуқтаи баланди ақидаи онҳост. Агар ту ба зодурӯзи муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бовар надорӣ, пас ту хориҷ шудаӣ, ту аз аҳли суннат нестӣ, ту ҳатто тааллуқ надорӣ ба аҳли суннат ва ин аллакай барояшон ҳамчун нишонаи диндорӣ шудааст. Агар ту бовар дорӣ ба мавлиду набӣ, пас ту муъмини ҳаққонӣ ҳастӣ. як суоли оддӣ медиҳам ба ин доноякон. Ман ба онҳо танҳо як суоли оддӣ медиҳам. Ба ман ҳамагӣ як ҳадис биёред. Танҳо як ҳадис. намегӯям ки ҳадиси саҳеҳ биёред. ақаллан як ҳадиси бофта ё ин ки ҳадиси заиф биёред аз суннат. нишон диҳед ба ман ки паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дақиқан гуфта бошад ки фаромӯш накунед қайд кардани зодурӯзи манро. ва ба ман нагӯед ман таваллуд шудаам рӯзи душанбе, рӯза медоштам рӯзи душанбе, рӯза медоштам рӯзи панҷшанбе, дарҳои ҷаннат кушода мешаванд дар рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе, ё ин ки ин оятро аз Қуръон. онҳо мегӯянд биёед шодӣ кунем аз дуруд фиристодан ба ӯ, яъне дуруд фиристодан ба паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. олимони тафсир муҳокимаронӣ карда муайян кардаанд ки маънои ин оят ин шод шудан аз Қуръон ва шод шудан аз суннат аст. нест умуман ҳеҷ як ҳадиси возеҳ, нест умуман ҳеҷ як ҳадиси саҳеҳ, ҳеҷ ҳадисе нест оиди зодрӯз, лекин онҳо мехоҳанд бозӣ кунанд бо ҳиссиёти одамон. мегӯянд ин муҳаббати ҳаққонӣ ва дӯстдории ҳаққонӣ аст. лекин ба хотир гиред ки тамоми ҳаёти пурбаракати ӯ дар ҳуҷҷатҳо омадааст. чӣ гуна ҳоҷат мекард, чӣ гуна механдид, чӣ гуна мегирист, чӣ гуна гап мезад, чӣ гуна мехобид, чӣ гуна занҳояшро мебусид, чӣ гуна ҳама корро мекард дар ҳаёташ. биллаҳи алайкум, агар ки тамоми ҳаёташ зикр шуда бошад дар китобҳои ҳадис, пас чаро ҳатто як ҳадис оиди зодрӯз нест? агар ман носазоӣ кунам ба расул, агар ки ман сухани ноҳақе гуфта бошам бар зидди паёмбар, мо тамоми ҳаётамонро сарф кардем дар омӯзиши суннати ӯ, тамоми ҳаёти худ ҳадисҳои ӯро омӯхтем. олимони ҳадисдон, олимони аҳлул ҳадис ҳаёташонро сарф карданд баҳри пайдо кардани исботи ҳадиси паёмбар муҳаммад. онҳо наёфтанду, лек шумо ногаҳон исбот кардед? шумо ногаҳон пайдо кардед инро? аз ин зиёд ба шумо мегӯям, шумо инро ёфтед пеш аз Абубакр, пайдо кардед пеш аз Умар, пайдо кардед пеш аз Усмон, пайдо кардед пеш аз Алӣ? оё онҳо банд буданд? онҳо наёфтанд оиди мавлид, лек шумо онро ёфтед? ин бароятон аҳамияте дорад? шумо ёфтед, лек онҳо наёфтанд. ва инчунин дигар саҳобаҳо низ. Билол радиаллоҳу таъала анҳу баъди марги паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ӯ бас кард азонгӯиро. шумо ку мехоҳед бо ҳиссиёти одамон бозӣ кунед? Билол бас кард азонгӯиро. ӯ гуфт: чӣ хел давом дода метавонам вақте ки меоям то ашҳаду анна муҳаммадур расулуллоҳ, лекин расулуллоҳ дигар ҳамроҳи мо нест. ӯ дигар ҳамроҳи мо нест ва ман дигар ин суханҳоро гуфта наметавонам. ӯ рафт ва дигар азонгӯӣ накард ва баъди чанд муддате баргашт, боз азонгӯӣ кард ва тамоми саҳобагон аз азони ӯ зор зор мегиристанд. ва баъди азон шумо дуруд мегӯед. оё Билол дуруд мегуфт баъди азон? оё ӯ боре дуруд фиристодааст баъди азон дар тӯли ҳаёташ? шумо паёмбарро дӯст медоред зиёдтар аз Билол? магар шумо паёмбарро зиёдтар дӯст медоред? не, дӯст намедоред. ин таҷрибаи бардуруғ аст. баъди азон дуруд фиристодан дар кадом ҳадис омадааст? дар кадом ҳадис гуфта шудааст? мо эътироф мекунем ки ҳадиси бардуруғ аст ва шумо бовар доред ки паёмбарро дӯст медоред зиёдтар аз Билол? шумо дӯст медоред паёмбарро зиёдтар аз саҳобаҳо? шумо дурӯғгӯед, шумо дурӯғгӯед. ман инро дар рӯятон мегӯям, шумо каззобед. ман дар тӯли ҳаётам ба ин шубҳа надоштам. шумо аз ҳама каззобони бузургед ва дар рӯзи доварӣ паёмбар мегӯяд ба шумо: дур шав, дур шав. шумо дурӯғгӯед. шумо онҳоед ки ба ман иснод кардед суханҳоеро ки ман ҳеҷ гоҳ нагуфта будам. шумо ба ман иснод кардед амалҳоеро ки ман ҳеҷ гоҳ накарда будам. шумо онҳоед ки фикрҳои дурӯғро ба ман илова кардед. ин суханҳо гуфта мешавад ба чунин одамон ва дар ин ҳеҷ шаку шубҳае нест ва дигар вақт намешавад ки ин суханҳоро пас гиред. одамон мехоҳанд бигӯянд ки мо носазогӯӣ ва ноҳақӣ кардем бар паёмбар. мо онҳоем ки бадгӯӣ кардем ӯро, мо онҳоем ки бадном кардем ӯро, мо онҳоем ки пас задем ӯро, мо онҳоем ки таъна задем ӯро. кай ва дар куҷо мо боре ӯро пас задаем? дар ҳаётамон ҳеҷ гоҳ дар тӯли ҳаёт метавонед биҷӯяд зиндагиномаи моро. паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба муъминон аз худашон дида наздиктар аст. аз худашон дида наздиктар аст. ба шумо ки наздик аст? чӣ гуна одамон иҳота кардаанд шуморо? саноатҳои мафиёзӣ иҳота кардааст шуморо. ин одамон омодаанд ки одам бикушанд баҳри авлиёҳояшонро ҳимоя кардан. омодаанд ки бикушанд шуморо баҳри ҳимояи одамҳои худашон, на баҳри ҳимояи ҳақ, на баҳри ҳимояи ҳақиқат, на баҳри ҳимояи ислом. ва ин ба хотири он ки ту ба онҳо ҳақро мегӯӣ, ана он чӣ ки онҳо ба он имон доранд.